ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯзаи мо. ҳозир ба шумо намехай ва мехоҳам нишон диҳам оригинал дубайскӣ паплинан. ино гулошона чӣ хеле ки мебинед 3D-ян ҳамаш ҳамхам бромадагиай баргош, ранги гули зинда метова, поёнаш бошад лавдомании турай. ина марҳамат бисёр ҳам рангҳои хушрӯ дора. хостум барои шумо нишон диҳам, ида як либосвориш 700 сомон будай. ин видеоро тамошобинони азиз ман аз корвон тарафи пажарка ноливои дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. агар хоҳед биёед хитон бинед ва нарх наво карда харидорӣ намоед. ин бор нав дромадагиай ҳозир ҳама надора, мисол камай набинед чӣ хел рангошон хушрӯвай. ино бошад, иноям ламиражиян материалшон 4 ранг мондагиай. аз ина 220 сомон гуфтан. ишам вишивкаи хушрӯ. агар паплинои вишивкадор хоҳед, вишивкадорҳои 150 сумаям ҳаст, 180 сумаям ҳаст. дариҷа бошад чӣ хеле ки мебинед ин материал лёнай, ина бинед пахтагии тоза лён, рангшам ранги хушрӯвай ва нигинои зард катёро додагиян. аз дур мебинед, бовар кунед даиҷа камерада наомадестай, вале аз дур мебинӣ ҳамаша гумон мекунӣ ки вишивкаи зардай. ана иям беҳад хушрӯ. ина марҳамат агар хоҳиш дошта бошед метавонед харидорӣ кунед. лён аз 100 сомон то 150 сомон буд. ин дигари бошад дизайнерскиай дубайский, дизайнерскиёи дубайский ҳархелай нархаш, мисол нархашон аз 170 то 200 сомонай. ана дизайнерский ва ё доинго 170. сета ранги хушрӯ. ин паплини новинкай, ёшам новинкаян. озир то охири видеоро тамошо кунед тамошобинони азиз. ман барои шумо паплинои 100 сомонаи нигиндора нишон медиҳам. агар хоҳиш дошта бошед метавонед харидорӣ намоед. ин тарафа бинед, ин тараф ҳамаш дубайскиё, материалҳои дубайскӣ аз 120 сомон сар мешавад то 200 сомона. иҷада медроя бе нигиндор, нигини зиёд, мисол дизайнерский кадомеш чӣ хел нарх дора метавонед нависед. анамин рақамҳои ватсапе ки ҳаст дар анамин нависед. ман албатта ки ба шумо мефаҳмонам кадомаш чанд сумай. ина марҳамат ҳамаи ино дубайскиян. ино мисол ҳангоми шуштан ҳичи намешава. тараф данаи гулам тамом шуда буд, боз дар видео дар бори нав омадай. ина марҳамат 4 ранг дора, квадрат, дизайнерский сангчо дора 170-180 ай нархаш. ин тарафш бошад дубайския. ана ин сурху сабз. дариҷа бошад дӯстони азиз, ана ин намудо ҳаст. ино чиан паплини доинган, гулои новинка, гулое ки ҳозир бисёртар харидорӣ мекунанд, нусхаҳои туркиян. нархошон вай дизайнерскиёш 170 сомонай. вай рангшам чӣ хел хушрӯ бинед. атласиёро дида будед дар видеои пештарак. ана ин намудбо ҳаст 120 сомон. ина ино ҳастанд аз 100 сомон то 140 сомона. чӣ хеле ки гуфтам тамошобинони азиз, то охири видеоро тамошо кунед. дар руҷа бо видеои вай паплинои нави 50 сумаям омадагиай ва инчунин 100 сомонаҳои нигиндор. ана ин паплинои сумма чӣ хеле ки нишон дода будам пештарак, дизайнерскиёш марҳамат 170 4 ранг омадай бо сангчои дизайнерский оро дода шудагиай. ин нархҳое ки ман гуфта истодам ҳозир бори дигар такрор мекунам ки нархи 3 метрша дар назар дорум ва сангчои дизайнерский гуфта мепурсанд. ино яъне ки сангчое ки дар гулош фақат аст, ҳамонро дар назар дорум.
Инаи марҳамат доинго нархи донаша мегум ино 100 сомония нигиндор, нигиначиҳои тоза доранд. Касоне ки оптум гирифтан мехоҳанд бо арзонтар мешавад. Ҳамаш гулҳои хушрӯ. Марҳамат якта ба якта тамошо кунед. Агар дар кор бошад дархост кунед. Сангчӯшам сангчӯи тоза. Бинед чӣ хеле хушрӯ задагиаи сангчӯш. Худшонам бисёр ҳам ва ёшон рангошон ва гулошон гулҳои новинкаяй. Аз анами ранг ду се намуд буд. Бинед аз ами гул ду се ранг буд. На марҳамат ҳамаш рангҳои чӣ хеле ки меган незни розовичаяй коричневичаяй ҳамаш 100 сомон 3 метраш нигинадоруш. хоҳишмандо метавонед ки ба мо нависед. Анаи боша гули комбахтияй ҳозир дигар рангшам ба фикрам ҳастай ба навор гирифтагием нишон метиҳем. аҷоиб хушрӯ метова. чӣ тавре ки мебинед иҷа серишай. баъд анами зардам аҷоиб хушрӯ омадагиай ҳангоми бо аз наздик мебинӣ боз ҳам намудуш хушрӯтаракай. баъд тёмнасини кадоме ки мехоҳад ина марҳамат тёмнасини ҳам ҳастай. анам хе рангҳои грязно-розовӣ ҳам ҳастай. чӣ намуд ранге ки мехоҳед ҳаст. аз анавай зард анам хе сабзаш. и сабз бовар кунед аз наздик мебинед намегӯӣ ки мисол паплинай беҳад хушрӯ тофтастай. рангуш худуш анаи зардам новинкаяй. ишамам хе ҳамаям ино 3 метршон 100 сомонӣ. гулмайда касе ки гулмайдара нағз мебина инаинам барои анамон нафарояй. тагиш заминуш кабутай ва гулҳои майда доранд. аз и ҳастай роза. ҳамашон ино дӯстони азиз сангчӯшон сангчӯи тоза ваяй сваровскияй. ино агар хоҳед метавонед аз ино дархост кунед. анаи гули комбахтие ки нав гуфтам и дигар рангшай сиёҳшай. бинед чӣ хеле хушрӯ метовад. ина аз дур вақте мебинӣ гумон мекунӣ ки паплин нестаю комбахт пӯшидагиай одам. худшонам доинго ғафсакан. чӣ хеле ки медонед доинг и материали мулоимай мисол бешолкай шох нестай. анаи намудам ҳаст. бинед сангчӯи сурх дора дар иҷа. ҳамашона вобаста ба материал бо сангчӯшона интихоб кардагиянд. дӯстони азиз анаи намудо ҳамаш 50 сомониянд. 3 метршон 50 сомон. ино доинг нестанд вале ҳамашон нусхаҳои доинганд. аз анами зарду аз анами сиёҳ анами нусхаҳо доинг тамом шудагиай. бисёр хоҳиш карда буданд подписчико бисёр материалҳои хадавоянд ҳами гуло. ҳозир бошад инора 50 сумиш биромадай. 50 сумаш аниқтараш ина марҳамат. ҳозир якта ба якта ман нишон метиҳам ҳами гулҳои 50 сомонара. хоҳиш дошта бошед агар метавонед ки интихоб кунед нависед. мо доставка дорем. ира оптумшай 50 сомонӣ. касоне ки бисёр мегиранд ва касоне ки дона мегиранд донада мисол 10 суми дига боша қиматтаракай. на марҳамат сиёҳ зард чӣ хеле хушрӯ метова. ина гул майда мехоҳед гули калон мехоҳед ҳамашон ҳамиҷада анамин нусхаҳои доингай. инам аз анамин тарафи пажарка нулевой дарвоза якум ряд ма ба навор гирифтагӣ ҳастам. ина ҳамин ряде ки ряди паплинояй. метавонед биёед дӯстони азиз аз наздик худи шумо бо бори дигар бинед. и анамун якум рядай. бинед аз ду тараф ҳама ҷо паплин чӣ арзонуш ҳастай чӣ қиматаш ҳастай. чӣ тавре ки мебинед аз ду тараф ҳама паплинои хушрӯ.